оё дар дунё инсоне вуҷуд дорад ки ду дил дошта бошад ё инсоне ки зиёда аз ду чашм? чӣ хеле ки шумо аз номи видео фаҳмидед, дар ҳақиқат чунин одамҳо вуҷуд доранд. дар ана ҳамин видео ман мехоҳам ба шумо дар бораи шахсони ғайриоддӣ гуфта бошам. салом, хуш омадед ба канали Идея TG. Файзиддин ҳастам бо шумо. дифалия як навъи бемориест ки дар байни мардон паҳн гаштааст ва гирифторони ин беморӣ ду аъзои мардонагӣ доранд. аввалин бор дифалияро расман соли 1609 ба қайд гирифта шудааст. айни замон бошад дар дунё ба чунин беморӣ зиёда аз 1000 нафар гирифторанд, аммо қисми зиёди онҳо худро ошкор намекунанд. дар яке аз шабакаҳои иҷтимоӣ як ҷавон изҳор медорад ки дар зери шимаш ду ҷонсон дорад ки ба вай ягон неудобства намеорад. вай шахсияташро пинҳон медорад, аммо қиссаи худро нашр кардааст. қиссаи ин ҷавони амрикоӣ дар интернет зуд паҳн гардид ва доказательстваи ӯ дар шакли сурат дар интернет нашр шуд. бисёре аз тарафдорони ӯ ки ҷинси зан буданд, ба онҳо интерес нашуд ки оё вай ин изюминкаи худро дар шакли пурра истифода карда метавонад ё не. инсонҳои думдор ками дар кам таваллуд мегарданд, аммо касе ки бо чунин узви фарқкунанда ба дунё меояд, албатта ба ӯ мушкилиҳо эҷод менамояд. лекин баъзеҳо фикр мекунанд ки бо чунин шакл тавлид шудани одамон нишонаи он аст ки мо аз авлоди маймунҳоем. аммо онҳо намедонанд ки оилаи маймунҳои ба мо наздик дум надоранд. таърихи кӯдакони бо дум таваллудшуда хело ҳам дароз аст. 100 сол пеш дар аврупо инсони думдор дар дили мардум тарсу ваҳм меовард ва кӯдаке ки бо дум тавлид мешуд, онҳо фикр мекарданд ки ин аз шайтон аст ва ӯро ба қатл мерасониданд. дар Ҳиндустон писараке бо думи 10 сантиметра ба дунё омад. падару модараш озурда нагаштанд, баръакс шод буданд ки ин ҳадияе аз ҷониби худост. яке аз худоёни маймунмонанди онҳо ки Мануман ном дошт, дар динашон чунин будааст ки кӯдакони думдор ҳадияи худост. аммо духтурон ба онҳо тавсия доданд ки то синни 17 солагӣ писарак бояд думашро ҷарроҳӣ кунад, аммо писарак худро хуб ҳис мекунад ва намехоҳад аз ҳадияи худояш ҷудо шавад. лекин аз ҳисоби думаш вай наметавонад дуруст роҳ биравад. ӯ ба сандалии маъюбӣ мегардад. аз ин писарак дида Павел ҳайратовартар аст, чунки ӯ бо 4 чашм ба дунё омад. ба ғайр аз ду чашми асосияш, ду чашми иловагӣ дар болои ҳар дуи чашмонаш дошт. мутаассифона аз ин ҳисоб писарак аз биноӣ маҳрум монд. баъди ташхиси духтурон муайян гашт ки ҳар як узви кӯдак дутогӣ аст. аз рагҳояш сар карда ҳатто то мӯяш ки ду ранг дошт. духтурон дар охир ба хулосае омаданд ки инҳо дугоник буданд, аммо ба таври мӯъҷиза дар батни модарашон ба як кӯдак табдил ёфтанд. соли 2011 кӯдакро ба Русия, вилояти Кемерово бурданд ки онҷо беморхонаи машҳури чашм вуҷуд дорад. ӯро ҷарроҳӣ карданд ва биноиашро ба вай баргардонинданд. боз як кӯдаки ғайриоддӣ аз Ҳиндустон. аз таваллудаш маълум гашт ки Акшат Саскина ғайриоддӣ аст. ӯ бо 34 ангушт ба дунё омад. Акшат дар ҳар дуи дастон 7 ангуштӣ, дар ҳар дуи пояш бошад 10 ангуштӣ дошт. ангуштони бисёр дар ӯ аз ҳисоби бемории полидакталия аст, ки дар нарушенияи анатомияи одам мебошад, ки аз меъёр зиёд афзоиш менамояд. айни замон Акшат рекордсмени серангуштарин аст. мумкин дар бораи одамони серангушт бисёр шунидаед, аммо чӣ хел аст дар бораи писараки 8 по бишнавед? ин писарро аз ҳисоби пойҳояш 8 по ном мебаранд. дар оғози асри 21 дар Ҳиндустон аз сабаби бо ҳам омехташавии дугоникҳо ба дунё писараке бо 8 пой омад. аз қафаси синнаи писарак пойҳои иловагӣ овезон буд. бо чунин қисми бадан кӯдак хуб афзоиш намеёфт. ӯ танҳо
бо тахтапӯш хоб карда метавонисту бас. дар вақти роҳравӣ бошад хело эҳтиёткор буд. писарак аз оилаи камбизоат буд ва падару модараш шароити ҷарроҳӣ кардани фарзандашро надоштанд. вақте ки ин писар 7 сола шуд, яке аз беморхонаҳои Ҳиндустон хост ки ин кӯдакро ройгон ҷарроҳӣ намояд, дар ҳоле ки ин ҷарроҳӣ $80,000 меистод. ҷарроҳони ҳинду аз уҳдаи ин ҷарроҳӣ ба хубӣ баромаданд. писарак бошад хело шод аст ки мисли дигар писарони маъмулӣ гаштугузор карда метавонад. чунин ҳолат бошад ба фикрам аз ҳама нодиртарин аст. зане аз Колумбия интизори тавлиди дугоникҳо буд, аммо як кӯдак таваллуд шуд. дуюмаш куҷо шуд? маълум гашт ки ин кӯдак ҳомиладор таваллуд шудааст. аммо инро ҳомиладор ҳам гуфтан нодуруст аст, чунки дугоники вай ҳамчун паразит дохили шиками ӯ гаштааст. бо чунин ҳолатҳо дар аввали асри 19 низ вохӯрда буданд. дар замони ҳозира чунин ҳолат 200 маротиба ба қайд гирифта шудааст. хушбахтона духтурон зуд инро пай бурданд ва дугоники Самараро аз ишкамаш берун оварданд ва хушбахтона ӯ соғу солим аст. оризаҳо ва афзоиши кӯдак дар батни модарро то ба ҳадди ниҳоӣ духтурон ҳоло ҳам наомӯхтаанд. оё чунин ҳолат шуда метавонад ки дар як вақту замон аз як оила ду кӯдаке ба дунё ояд ки дугоникҳои ҳамдигар нестанд? Сара Райнфелд медонист ки ӯ дорои ду матка аст. духтурон ба ӯ гуфта буданд ки шанси ҳомиладоршавият хело ҳам кам аст. аммо баъди 2 сол мӯъҷиза шуд. Сара дугоникҳоро ба дунё овард ки ба якдигар монанд нестанд. баъдан маълум гашт ки ҳар як кӯдак дар маткаи алоҳида афзоиш ёфтанд, аммо онҳо дугоник нестанд. дар бисёре аз чунин ҳолатҳо модар зинда намемонад, аммо Сара ба хубӣ аз уҳдаи ин кор баромад. жасмин Тридевиллии амрикоӣ аввалин занест ки бо 3 сина ба қайд гирифта шудааст. дарёфт кардани ҷарроҳе ки барои нест кардани як синааш ба вай кӯмак мекард хело ҳам душвор буд. то ҷарроҳи заруриро пайдо кардан духтар аз 50 духтури дигар ҷавоби рад мегирад. ин ҷарроҳиаш $20,000 ташкил дод. вақте ки овозаҳои жасмин дар интернет паҳн гашт, бисёриҳо ба ин боварашон намеомад, аммо баъдан ҳама қоил гаштанд. соли 2011 дар рӯзи Валентинаи муқаддас Тайсон Смит ба беморхона меафтад. ӯ бояд ҷарроҳии хело ҳам душворро аз сар мегузаронид. инро бояд фаромӯш накунем ки ӯ 2 дил дошт. дили кӯҳнаи ин мард бо шушҳояш мувофиқ намегирад ва саломатиаш бад шудан мегирад. духтурон барои ҳалли ин кор як методикаи навро истифода карданд. гетеротопическая процедура, яъне пайваст кардани дили дуввум ба якум аст ки яке вазифаи кашиш ва дигаре вазифаи тела додани хунро бар дӯш дорад. духтурон бе ягон мушкилӣ аз уҳдаи ин ҷарроҳӣ баромаданд. саломатии Смит ба пуррагӣ барқарор гардид ва ӯ ягона шахсест ки бо 2 дили коркарда истода зиндагӣ дорад. чунин буд видеои мо. боқӣ ба ҳама саломатӣ хоҳонам. подписатсия карданро фаромӯш насозед. аз видеоҳои ҷолиб бехабар мемонед.